Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Бахшиш ки нафр омадам. Хостам фаҳмам ки рӯзи коритон чанд сум бошад? 200 сомӣ. Рӯзи кори 200 сомӣ рафтед. Кор ҳаст, аммо 100 сомонӣ медиҳам. Агар ки касе рӯзӣ бошад, марамат. 100 сомон рӯзи кори. Не. Рӯзи кори 200 сомӣ аст. 100 сомонӣ медиҳам. 100. Ман мерам. Меравед. Хуб шинед. Бахшиш, чаро розӣ шудаед ба пули камо кори вазнин? ҳамсарам бемор, то бегоҳ бояд дору харида барам. ҳоҷатхона тоза кардан дар кор аст? Мекунам. Нагиред амак. Гиред. ин пул бисёр бачаҷон. ман ростӣ дер бозе ҷустуҷӯ мекардам то ки закотамро ба касе бидиҳам ва худоро шукр ки пайдо кардам. акнун ман дилам тахт аст ки закотам ба ҷои зарурӣ расид. дар кори хайр чун шикорчӣ бояд шуд. ҷустуҷӯй кунед, нишон гиред ва ба ҳадаф бирасед.